Салом, тамошобино, инам ман, Рухшона, бобо шумо. Баъди ин разбору асабвайронкунӣ ва турма пеши якам рафтан, хай ҳама чӣ, бо ина хона ман качка бирон кардам. Ози абетай мехӯрам. Хона меҳмон омадагай, хисрм омадагай. Хай ваёда бурдум, ваё шита хӯрдестиям. Ин тарелкаша ози ман худам мехӯрам, баъд чӣ мекунам? Баъд бо тарелка мегирам, мерам даус мехӯрам. Ма рости гап, дар инҷа худам дар пиёз майда кардам. Як гудака дидим, пиёз худ форид, ма ба салони гирифтам сета. Инаям бамаза, тамошобино. Баъд зирабой, зирабои худ ман, зирабои ман бамаза, бад неста. Ина чеснок духтагим, қирб қирб мена. Вкусно. Баъдан бо чӣ дорам? Ана и қайсингим овардаги, бениҳоят бамаза. Ина ман рецептша мегирам ҳатман, намрам, зинда бошам. Невозможно ки оторваться, да, мегӯи хӯрдан гирид, намрам, зинда бошам, мекунам. Шобино, ин стакана диде, таболош ята рулетай. Найта рулети варёнка дору, семечка дору, орехдори бо лаззат, ранги Сникерс. Стакан ҳам оинаяй, ҳам стаканаита мекушад, адрӯш чояй. Ман оз магазин уборка кардам, бефара шудам, иқақ уборка кардам. Ози гуфтам, вай кунам, чӣ кунам, ҳамин пирога қатиам чой хӯрам, бурам манту кунам. Ирӯз канали Алфияра, апай Алфияра тамошо кардам, манту форид ма, ки ҳисобина кадугива. Яке ма гӯштӣ мекунам, барои ки ман меҳмон дорам дар хонам, бо кадугӣ кунам, бунаган ки кадугӣ када барам ка гӯштӣ мекунам. Тамошобино, нағз моне, шуморам куне хӯре. Тамошобино, салом, ина иҷода ман колбаса пухтестам, пиёзи сӯхтагиай. Ман дар инҷа колбаса пухтестам, вақт мегум завтрак кунам. Вай ки яке ҳамсоя файрод кард, чагалдак оварда, бине, ма чагалдака о иди Рамазон қурбон да хӯрда будам. Аҳо гуфтум, рӯз дига боз ман ин чагалдака ин зирабо кати мехӯрам. Дига колбасарам намефорад. Бино, ҳамсояи ман зурам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бамара, бине. Яки пухт аси, молодец. Ҳамеша худат. Ҳамеша худ кардӣ? Молодец. Молодец. Ҳамха духтари дуре ки ҳарчи мепада. Ҳамхе бамаза. Баъди уқа 3 рӯз гиря кардани ман бениҳоят бамаза. Ман кам кам ба худ омадистам. Касе надорам, мегӯем, ки мо телефона баъди 3 рӯз кофтем, ёфтем, гирифтем. Ай ҳамун ҷои ҳодиса ТВ. Нағз мони, тамошобино, шуморам ҳамон ё колбаса бирён хӯре, хаята колбаса хӯрам, ё колбаса бирён хӯре завтракда, ё ки ждать кунӣ ҳамсоятон ягон чи биёран, хӯре. Тобистонда ҳатманам хеле мекунам, мехӯрам, тамошобино. Ана барои ми аммо баъд оз иҷа дегустатсияи картошка бирёна гузаронам. Набинед, чӣ сиёҳшуда, сиёҳча омада. Баъди ҳамин гӯшт рӯған чӣ хел безеб мешавад. Бисмилло мегем. Бамаза. Бамаза. Ма ҳозиро бегаё ҳечи намехӯрам. Ягон мева боша мехӯрам, набоша ҳеч намехӯрам. Нами хӯрдагим. Короче, соати се густо ҳечи намехӯрам. Пиёза бихӯрам, рангам гудар метонам. Ҳами қатезае ки Вайда чиз нохӯрӣ осонут меғалта, бовар кунед, тамошобино, чӣ хел вай гудакира хӯрда. Бо майра чанд бор шуштам. Вообще. Нон тема намешава, охи то ман ба даст нахӯрам, ман сер намекунам хеле ба курчаву ба вилка қатӣ. Охирин нони хонагӣ худам пухтам. Барои чӣ нон пухтам? Барое ки нон биёрад, ки мо фирмаҳо меоранд, телефон ки набуд, занг задиям, мо недоступный гуфта, де нон бирем. Баъд ҳам хеле нон пухтем ба маза. Вообще бомба. Тамошобино, хайр, нағз монед. Дальше ман мерам қати меҳмон мешинам. Ҳатман шумоам агар меҳмон омад хонатон, гӯшт дошта бошед, нараве хонаи ҳамсояҳо, на ки гӯшт пушт напурсе, картошка бирён кунед. Ман то ба дастам нахӯрам намешавад. Ҳатман мехӯрем. Бамаза. Тамошобинои, ман бекор мондум, ман камкам бекор мондум ва ҳайвонҳоро бояд ғам тимай бекорӣ. Ки ман чӣ кор кардам? Ман заргӯша гирифтум. Тамошобино, ман намемона хурӯз ки гав зани, мефаҳмад ки видео кардистам. Ман бекор мондум, тамошобино. Ай бекорӣ заргӯша гирифтум. Унаҳа заргӯш. Дар хонаи қоз дохтум. Дар хонаи қози мирғ. Не ки и қоз чӯта ситораш қатъи ҳами заргӯш рост нагирифт. Заргӯша сир кардеста. Заргӯш намедонад чӣ хел гиреза. Ҳами хел разборча кардестиян. Ҳамашон болои сари заргӯш омадиян, оли дур омадан. Оз бо мебия, бинед чӣ гап мешава. Диққа тамошо кардам, хеле интересный. Давидим рафтам телефони ба ҷои ма оварданӣ, гуфтам съёмка кунем, ки ҷанг тамом шуда, тамошобино. Ман гунаҳгор нестам, инҷа бояд разбор мешуд, тамом шуда. Нами қоз ози мазза када хӯрдеста, ам заргӯша баъд дид. Бо ҳами қозе ки ҳамихе безобид не, бо худу шеф будай ба худша. Заргӯша чужой мега. Ӯ сиёҳак шамол дар берун ай зоидак бо куштак буда. Куша ман намедонам, як моҳда боз зоид. Дигар баъди вай галагов шуд. Не, чӯта ҳеҷ нагуфтеста заргӯш ё ки чизе хичо маслиҳат кардиян хапан. Ё надидеста заргӯша? Заргӯшу амахе тарсидеста. Инҷа мегӯяд хеле ҷой причирка. Заргӯшам причирк шуд. Заргӯши ман ба ноз ба ноз раҳ мегашт. Дар ҷои тозаи ҷои мирғои чирка дида, бечораи заргӯш ҳайрон шуда. Чӣ хел гирезмоне ки ин ғоз маро мехӯра гуфтеста. Ғоз оли вақт надора разбор кунам. Заргӯш ки чиркин шуда, мегӯяд дастурума шӯрум. Ба ёдаш мерасида боша бо ҷанг кунад. Интересный ҷанг дошт ки хап када як кози. Гондоца буди кози? Хапа мега. Бой гап мезана қати мо. Хай, Заргӯш дар ҳамун угол истода. Агар ҷимай ҷош намедонад, чӣ хел берун барояд. Марам гуфтам, дар берун ҳеҷ нест, ҳаминҷа бидро, ягон чӣ меёвӣ, мехӯрӣ. Охи, чун дар хонаат наистӣ, дар иҷа наистӣ, хай дар инҷа зиндагӣ кун. Чизе ёфт, хӯрд. Чизе ёфт, хӯрду. Хурӯзак монам дар ҳамун дурна, берунаш накардам. Медроя, ҳамаро куд мезанад дар берун, гандаи баъд дар мести гуфтам. Инам хеле ҳаво офтоби фасона, инам хеле офтоби хушрӯяи ҳаво. Не ки ҳами хурӯзак ки одаморо мекуд мезана, мести гуфтам. Ҳаво офтоб кабутай фасона. Намекунеш мо ҷанг, хай ма бурам. Не, мегам, мо ҷанг намекунем, ту метавонӣ бирай. Бефоида ма омадам, дер кардам. Салом, тамошобино. Ина иҷада ма пельмень шӯрбо кардагиам. Дар рӯш ятам хеле устухони калон буд, дар рӯи дег устухона ма чӣ карда будам? Гӯштоша аканда берун карда будам, устухонаш монда буд. Хай, гуфтам, ягон авқот кунам, медозам. Ана ирӯз пельмень кардам, дохтум. Иҷада хай солёный, иҷада чаққа. Ақи мо чӣ кор мекунем? Мехӯрем. Бисмилло мекунем. Бисмилло раҳмони раҳим. Пельменчаҳо бамаза. Пельмено ганда бамаза омода, тамошобино. Шумо ҳам кунед, хӯред. Ман рости гап гушнаам. Барам як гала хунда бардоштам, бо нон набине. Чанд қашта буд пельмень нахӯрда будам. Ин пельмени магазини ай, тамошобино. Рости гап, баъди ҳамон саргузашти аҷоибу ғароиби телефон дига хеле шасти видеокуним гузашт. Видео партофтесам, видеое ки пешина да флеш карда будагӣ, да флеш кардаи телефон. Ай галерея. Хеле видеоам ташкилӣ нарафтам. Тамошобино. Фақат дар хонаем. Агар ҳамон дафъа телефон дар дастам мебуд, нишон медодам, чӣ хел Ваҳдат Сити турма рафтестам. То ягон ҷоша телефонам медаровардам ку. Неки афсӯс, ки набуд телефон. Хай, яке ёфт шуд. Яке магарем, ки эҳтиёт кунем ша. Фақат пинҳон. Ничего, кроме пинҳон. Барое ки ин дафъа ёванша, рост рӯи печка кимр алов мерава. Ин дафъа қасамша хӯрдагиам, ки рост кимралов. Тамошобино, ака ман ба ҳазур ҳамин устухона мехӯрам. Шумо нағз монед, телефонотонро эҳтиёт кунед, ки ба ранги ман гирьяву нола накунед се шаву се рӯз. Ҳама хеле пельмень шӯрбо кунед, хӯред. Тамошобино, наиҷада дар ини табақи чӯбин ман чӣ кардестам? Ман чапотӣ майда кардам. Ҳамун хомшӯрбое ки хӯрда будам, форидак ма дар хонаи ҳамсоя ба чапотӣ. Ана ман хомшӯрбо кардам. Хомшӯрбо не, просто шӯрбо кардам. Да ба чапотӣ мехӯрам. мекушем, тамошобино, мерезем. Ам хел форида буд, ман ва ё хони ҳамсояда хӯрда будам. Ози бисмилло гуфта мебардорам. Тамошобино, аппетит метофтестай. Тамошобино, ма гуфтагим ку, кай ки ма дар болои стол хӯрдум, фаҳме ки дар хонаи мо меҳмона ё Хуршеда, ха ягон кас ҳастай дар хона. Барои ка ма дар кухни мехӯрам ва бо хона мерам мехӯрам. Ина иҷа помидорчик, и ҳамо чизи болаззатай, вообще бас намекунӣ хӯрдана. Ма бисмилло қадами мехӯрем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. И пиёза. Ҳатман мо ба даст мехӯрем. Ба маззаи ба. Чаро дам кунӣ? Дам каде? Вообще ба маззаи бад, тамошобино. Мехоҳӣ ки хӯрӣ. Ба дараҷаш. Чо чапоти чизи ба маззая. Жалко, баста наметонам да, вале ҳама вақт ҳам хеле шӯрбои табақӣ мекунам, мехӯрам. Бамазза ба. Багар қалафур мебуд ки эҳе. Солуқа тезак накардем, ростига. Зор шудем. Хай охи рӯбарӯ буда подвала, хӯрем, тамом кунем. Ба ишо. Чанд қасдаи подвал надорам. Чи нам подвал? Як ала кампу. Вай чи? Қариб кампу даю. Зирабои салонӣ. Зирабои салонӣ, гул капуст, гул карам. На, ҳама чи дар тамошобино дар подвалмон. Ҳама чи ҳаст. Вале то Рамазона, тамошобино, то Рамазона мо бояд чӣ кунем? Бихӯрем. Баъд Рамазонда хеле бо ай бозор свеж меёри мехӯри ку чӣ хамис Рамазон зура серю при. Хай 2 моҳ пас уже Рамазон, дигар ҳоҷат ба ждать куниам нестай. Аями 2-юми апрел меган Рамазон, ай якум мегиран оли мардум. Майли, тамошобинон, нағз моне. Ҳатман шумоам қинехӯрен ин сок, ба дараҷаш бамазза. Тамошобино, наиҷада ман мастова пухтестам. Ма даиҷа, тамошобино, мастова пухтестам. Мастова булоқ булоқ ҷӯшидеста, ози мебардорум, мекашам, мехӯрам. Ана ин косачаи тупчаи мара мегирем, косачаи тупчара дар дарунаш мастова мебардорем. Газа мекушему. Дигар тари чизо бояд бихӯрӣ. Ҳаваям бо ба режим бихӯрӣ гуфтям. Ба режим. Ба режим маъниши камтарак, мо ҳамана камтарак мехӯрем. Камтарак ами зелена медозем и мешинем мехӯрем. Ана мо дар болои и зелень дохтем. Иҷода мо дар болои тахтачамон Дорем салюни бодринг меандозем. Дорем ина ҳам тамошобино занҷабили майда кардагӣ салюни меандозем. Баъд чаққа медозем. Чаққа баъд мекобем, мекобем, мехӯрем. Хеле шумо дидед, дар пеши ман нон нест, бе нон мехӯрем. Вай мекунем, кӯшиш мекунем, ки ҳамин хӯрдагимон дига авқот нахӯрем. Хай, ягон йогурт погурт боша, ёве мехӯрем, наёвем ҳичи. Ягон мева агар пайдо шавад, то бегаҳа мехӯрем, нашава ҳичи. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мастова бамаза, ба дараҷаш. Ма дар хона хисрам омадагай, касалай, барам кам хеле мастова кардам. Ӯ дафъ хуштоманам омада буд, касал шуда буд, мастоваш кардам. Хеле хуб. Одами ҳами гриппай ку, гриппо, гриппои навбаромад шуда. Хисрам бо ҳами одамои гриппа вай мефурад. Ягон чизи мастова пастова ҳамтари тирша барам кардам. Шумо, тамошобино, агар бемор дошта бошед, ранги мо боред, кне хӯре, ҳам худтон хӯре, ҳам бемор. Не ки агар ҳеҷ ки просто худтон нафуред, ҳатман кне хӯре. Ма кам кам баъди ва саргузашти аҷоибу ғароиби телефон ба худ омадастам. Намедонам, ака, бо то кай ки бо Хуршед бо дар ёдиш раса, бо сар куна разбора. Ҳозираш да хапи маву хапи вай амха бамаза. Соатам уже 3 шудеста, бояд ки баъди ин нахӯрем ичи. Неки бамаза, бетаъриф. Пишаки ма як ҳаёт гушнае, дар пешам дод мекард. Хай, тамошобино, нағз монед.